салом тамошобинони азиз, ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар мавриди таҳкими худшиносии миллӣ ва ҳифзи арзишҳои давлатӣ тадбирҳои муассиреро мавриди татбиқ қарор дод. барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистон аст бо муҳимтарин хабару гузоришҳо манзури шумо. ҷумҳурии тоҷикистон пас аз соҳиби истиқлол гардидан бо давлатҳои осиёи марказӣ муносибатҳои дипломатиро барқарор намуда, ҳамкории гуногун соҳаро дар минтақа таҳким бахшид. имрӯз давлатҳои осиёи марказӣ ҳамкории мутақобилан судмандро дар доираи созмонҳои бонуфузи байналмилалию минтақавӣ густариш дода, дар ҳалли бештари масъалаҳои доғи байналмилалӣ ва минтақавӣ бо мавқеи ягона баромад менамоянд. ӯзбекистон яке аз ҳамсояҳои наздики тоҷикистон буда, муносибатҳои дипломатӣ байни ду давлат соли 1992 барқарор гардиданд. тоҷикистон бо дар назардошти мавқеи ҷуғрофӣ ва геосиёсӣ, дурнамои рушди иқтисодӣ, пайвандҳои муштарак ва робитаҳои таърихии мардумони ду давлат ба тавсеяи бештари ҳамкории мутақобилан судманд бо ӯзбекистон таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дошта, тамосҳои сиёсӣ дар сатҳҳои олӣ ва баланд мунтазам доир мешаванд. 18-19 апрели соли равон президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо сафари давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор доштанд. дар ҷараёни ин сафари давлатӣ масъалаҳои таҳкими робитаҳо дар соҳаҳои гуногуни ҳамкорӣ байни тоҷикистону ӯзбекистон муҳокима гардида, дар маҷмӯъ 28 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. муфассал дар гузориши ҳамкорони мо. 18 апрел президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо сафари давлатӣ ба тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе меҳмони олимақомро бо нишони эҳтирому самимияти олӣ ва ҳусни ҳамсоягию бародарӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии сазовори меҳмони олимақом сарвари давлати дӯсту ҳамсояи ӯзбекистон майдони фурудгоҳ бо аксҳои сарони давлатҳо, шиорҳо ва парчамҳои давлатии тоҷикистону ӯзбекистон идона ороста шуд. зимни суҳбати хосае ки байни сарони давлатҳо дар фурудгоҳ сурат гирифт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфтанд. президенти ҷумҳурии ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар доираи сафари давлатӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ба майдони дӯстии шаҳри Душанбе ташриф оварда, дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузошт. дар маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии ӯзбекистон дар майдони қасри миллат ки ба хотири пазироии меҳмони олиқадр идона оро ёфта буд баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. маросими истиқбол бо гузориши командири қаравули фахрӣ садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди сафи қаравули фахрӣ, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии тоҷикистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии дуҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан гузаштани ҷузъу томҳои қаравули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии президенти ҷумҳурии ӯзбекистон аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд. барои истиқбол аз байн омода бош! ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии ӯзбекистон батальони қараули фахрӣ
با مناسبت تشریف دولتی شما به سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر بتالون قراول فخری پادپالکونیک حافظ‌زاده. سلام. بعد انجام مراسم استقبال رسمی در قصر ملت بررسی مسائل دوستی و همکاری تاجیکستان و ازبکستان در ملاقات خاصه سران دولت‌ها آغاز گردیده
در واخوری با اشتراک هیئت‌های وسیع هر دو جانب ادامه یافت. در جریان ملاقات سران دولت‌های تاجیکستان و ازبکستان محترم امامعلی رحمان و محترم شوکت میرزیویف مسائل تحکیم رابطه‌ها در ساحه‌های گوناگون همکاری محاکمه گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مهمان عالی‌قدر پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. تاکید گردید که ازبکستان همسایه شریک استراتژی و همپیمانی با اعتماد تاجیکستان است و مناسبت‌ها با آن بر پایه اصول‌های ناگسستنی دوستی، حسن همجواری و احترام منفعت‌های همدیگر اساس یافته‌اند. همکاری در بخش‌های تجارت و اقتصاد، نقلیات، انرژتیکا و کشاورزی از سمت‌های مهم رابطه‌های تاجیکستان و ازبکستان میباشد. از این رو در رفت ملاقات سطح عالی دو کشور با اشتراک هیئت‌های رسمی عاید به حالت امروزه همکاری در این بخش‌ها معاونان سروزیران جمهوری تاجیکستان و جمهوری ازبکستان گزارش دادند. بعد گزارش شخصان مسئول حکومت‌های هر دو کشور مسائل دیگری مورد توجه جانب‌ها محاکمه گردید. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از سطح بلند رابطه‌های سیاسی، رشد و گسترش همکاری در ساحه‌های تجارت و اقتصاد، فرهنگ و امنیت اظهار قناعتمندی کردند. نقش کمیسیون مشترک عاید به همکاری تجارتی و اقتصادی در تعمیق مناسبت‌های دو کشور نظررس ارزیابی گردید. تاکید گردید که تاجیکستان و ازبکستان امکان دارند حجم گردش مال را به 2 میلیارد دلار ایالات متحده آمریکا رسانند. در روند رشد و گسترش مناسبت‌ها، همکاری بین منطقه‌ها، توسعه رابطه‌های فرهنگی و گومانیتری، جدا کردن کوتاها برای شهروندان دو کشور و چاپ مشترک کتاب‌های درسی امری مهم ارزیابی گردید. جانب‌ها همچنین مسئله‌های تامین امنیت در منطقه، تحکیم فعالیت ساختارهای مربوطه در سمت مبارزه بر ضد تروریسم، اکستریمیسم، ظهورات جدایی‌خواهی، جنایت‌های متشکل فراملی، اینچنین قاچاق مواد مخدر و جنایت‌های کیبری را بررسی کردند. در رفت ملاقات همچنین مسئله‌های تحکیم همکاری در چارچوب تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی محاکمه گردید. پس از انجام ملاقات و مذاکرات سطح عالی تاجیکستان و ازبکستان در قصر ملت مراسم تبادل سندهای نو امضا شده همکاری برگزار گردید. در مجموع از روی نتیجه‌های واخوری 28 سند به امضا رسید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف به عهدنامه همپیمانی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری ازبکستان امضا گذاشتند. سپس در حضور سران دولت‌ها از طرف نمایندگان هیئت‌های رسمی تبادل سندهای نو امضا شده صورت گرفت. با اطمینان میتوان گفت که سندهای نو امضا شده زمینه حقوقی سمت‌های گوناگون همکاری بسیار جنبه دو کشور را به طور نظررس تحکیم می‌بخشند. بعد انجام مراسم امضای سندها، سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم شوکت میرزیویف برای دایره وسیع خبرنگاران نشست مطبوعاتی آراسته نتیجه‌های ملاقات و مذاکرات سطح عالی را برای تحکیم و توسعه من بعده مناسبت‌های دوستی، برادری و همجواری نیک و نظررس ارزیابی نموده تاکید داشتند که با امضا رسیدن شماره زیادی سندهای نو همکاری بخصوص عهدنامه همپیمانی میان دو کشور همسایه برای گسترش بی‌سابقه رابطه‌ها راهی وسیع باز می‌نماید. در قصر ملت در دایره سفر دولتی پرزیدنت جمهوری ازبکستان در جمهوری تاجیکستان مراسم سپاریدن مکافات‌های دولتی تاجیکستان و ازبکستان به یک گروه هنرمندان دو کشور برگزار گردید. با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره سرفرازگردانی با مکافات‌های دولتی جمهوری تاجیکستان برای سهم ارزنده در رشد همکاری در ساحه فرهنگ بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری ازبکستان 4 نفر با عنوان فخری هنرپیشه خلقی تاجیکستان سرفراز گردیدند. همینطور با فرمان پرزیدنت جمهوری ازبکستان درباره سرفرازگردانی گروه اربابان صنعت و هنر جمهوری تاجیکستان برای سهم نظررس در رشد همکاری استراتژی، همپیمانی، دوستی چندین عصره و همسایگی نکو، همچنین برای پیشبرد فعالیت ثمره بخش جهت حفظ و انکشاف هنر، ارزش‌های معنوی و میراث تاریخی، نقش مؤثر در سمت تحکیم دوستی بین مردمان با هم برادر، چند صنعتکار تاجیک نیز با عنوان حافظ خلقی جمهوری ازبکستان سرفراز گردانیده شدند. در دایره سفر دولتی پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف و جمهوری تاجیکستان در تالار باشکوه کاخ باربد برنامه فرهنگی اربابان صنعت تاجیکستان و ازبکستان با نام دوستی جاویدان برگزار گردید. در چرابینی فرهنگی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و مهمان عالی مقام
президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев иштирок намуданд. макони баргузории чорабинии фарҳангӣ толори кохи борбад бо иштироки сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев аз самимияту дидори мардумони ба ҳам дӯсти ду кишвари ҳамсоя фазои тозаи идона дошт. 19 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар маросими ифтитоҳи бинои нави сафорати ҷумҳурии ӯзбекистон дар шаҳри Душанбе иштирок карданд. чорабинӣ дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии ӯзбекистон сурат гирифт. нахуст сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо буридани лентаи рамзӣ бинои нави сафорати ҷумҳурии ӯзбекистон дар шаҳри Душанберо расман мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сипас ба ифтихори ифтитоҳи бинои сафорат ва ташрифи сарони давлатҳо сурудҳои миллии тоҷикистон ва ӯзбекистон садо дод. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев аз маҷмӯаи сафорат боздид ба амал оварда дар китоби меҳмонони олимақом бо орзуву ниятҳои нек ба хотири таъмиқи муносибатҳои дӯстӣ, бародарӣ ва ҳамҷаворӣ байни ду кишвар соядаст гузоштанд. мавриди зикри хос аст ки муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон 22 октябри соли 1992 барқарор шуд. дар шаҳри Душанбе сафорати ҷумҳурии ӯзбекистон ва дар шаҳри Тошкент сафорати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият карда истодааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар шаҳри Душанбе аз намоишгоҳи молу маҳсулоти ҷумҳурии ӯзбекистон дар маркази экспо боздид ба амал оварданд. дар намоишгоҳи миллии маҳсулоти саноатии ӯзбекистон дар тоҷикистон 200 ширкати истеҳсолию тиҷоратӣ, 1500 намунаҳои маҳсулоти мошинсозӣ, маводи кимиё, саноати сабук, насоҷӣ, дорусозӣ, инчунин масъулаи сохтмонӣ, атрiyot, ашёи рӯзгор, 60 намуди техника, маҳсулоти полиграфӣ ва техникаи электронии маиширо ба маъраз гузоштанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар намоишгоҳ бо намунаҳои молу маҳсулот ва иқтидори истеҳсолии корхонаҳои кишвари ҳамсоя шинос шуданд. 19 апрел сафари давлатии президенти ҷумҳурии ӯзбекистон дар ҷумҳурии тоҷикистон ки рӯзҳои 18-19 апрел ҷараён дошт ба анҷом расид. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо нишони эҳтирому самимияти хос меҳмони олиқадр муҳтарам Шавкат Мирзиёевро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гусел карданд. дар асоси иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва тадбирҳои пайгиронаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пойтахти мамлакат рӯз то рӯз ободу зебо гардида бо бунёди иншооти гуногун таъинот инфрасохтори шаҳр такмил ёфта шароити мусоиди кору зиндагӣ ва истироҳату фароғат таъмин мегардад. 20 апрел дар шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ як қатор иншооти муосири маишӣ, хизматрасонӣ ва саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуд. аз ҷумла дар ноҳияи Шоҳмансур бинои бисёрфунксионалӣ бо ҷойгиршавии меҳмонхонаи 4-ситорадори Фирдавсӣ ва меҳмонхонаи 5-ситорадори Кангурт Гранд Хотел мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ҳамчунин дар маҳаллаи навбаҳори ноҳияи Сино корхонаи бофандагии ҷамъияти саҳоми кушодаи пиллаи тоҷик низ ифтитоҳ карда шуд. муфассал дар гузориши ҳамкорони мо. дар даврони соҳибистиқлолӣ бо талошҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷонибдории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат пойтахти кишвар шукуфон ва садҳои иншооти таъиноти гуногон бунёд мегардад. танҳо имрӯз ба ифтихори рӯзи пойтахт дар шаҳри Душанбе як қатор иншооти муосири маишӣ, хизматрасонӣ ва саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуд. аз ҷумла 20 апрел нахуст асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه شاه منصور به افتخار روز پایتخت بینای بسیار فونکسیونالی با جایگیرشوی مهمانخانه 4 ستاره‌دار فردوسی را مورد استفاده قرار دادند. مجمع معاصر از 22 آشیانه عبارت بوده. مهمانخانه 4 ستاره‌دار فردوسی در آشیانه‌های از 13 تا 22 بنا جایگیر شده است و دارای 103 حجره خدمترسانی از جمله 33 لیوکس، 8 نیم لیوکس و 62 استانداردی می باشد. در مهمانخانه امکان است در یک وقت به 200 مهمان مطابق به معیارهای بین المللی خدمت رسانده شود. با افتتاح مجمع نو خدمت رسانی سیاحی و فراغتی در پایتخت مملکت 250 جای کاری نو تأسیس یافته است. در رفت بنیاد انشاءات باشد زیاده از 150 متخصص محلی به کار جلب کرده شده بود. انشاءات معاصر از طرف صاحبکاران وطنی بختیار سعیدوف و حکمت الله مقیموف در همکاری با شرکت مقیم یک بنیاد گردیده است. در بنا همچنین مرکزهای سودا و خدمت رسانی، فراغتی و استراحتی، مجلسگاه با 57 جای نشست، طربخانه آشخانه، تالار ورزشی، حمام و دیگر انشاءات یاری رسان جایگیر بوده. برای واسطه های نقلیات توقفگاه زیرزمینی نیز بنیاد یافته است. در بالاخانه بنا جای نشست و استراحت تابستانه برای 150 نفر تشکیل گردیده است. 58 حجره کاری در آشیانه‌های از 3 تا 12 بنا جایگیر بوده با تمام شرایط ضروری مجهز می باشند. در انشاءات معاصر معیشی و خدمت رسانی برای آموزش زبان‌های خارجی به نورسان و جوانان مرکز زبان آموزی تأسیس یافته است. یادآور میشیم که 10 اکتبر سال 2019 پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای آغاز کارهای ساختمانی سنگ اساس گذاشته بودند. انشاءات باشکوه در دایره تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال جشن فرخنده ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه بنیاد گردیده در روزهای تجلیل روز پایتخت مورد بهره برداری قرار داده شد. پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با صاحبکاران وطنی برای بنیاد مجمع معاصر خدمت رسانی و فراغتی و سیاحی در پایتخت مملکت اظهار سپاس و منتداری نموده. چنین تشبس و اقدامها را در روند سازندگی و بنیادکاری و تأسیس جایهای نو کاری برای ساکنان نمونه عبرت ارزیابی کردند. 20 اپریل اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به افتخار روز پایتخت در ناحیه فردوسی پایتخت مهمانخانه 5 ستاره‌دار کانگورد گراند هتل را مورد استفاده برای قرار دادند. بنای خوشتر و زمانوی از 9 آشیانه عبارت بوده با سبک و اسلوب خاص معماری بنیاد یافته است و مطابق طلبات معاصر مجهز می باشد. به سرور دولت اطلاع دادند که در مهمانخانه نو 84 نفر ساکن محلی صاحب کار می شوند. اکثر کارگران دارای اختصاص‌های خدمت رسانی و مهمانداری و داننده چند زبان خارجی می باشند. سطح بلند دانش و آمادگی کارمندان امکانیت می دهد که به میزبان خدمت بلندصفت رسانیده شود. اطلاع داده شد که کانگورد گراند هتل دارای 98 حجره از جمله برای مهمانان عالی مقام بوده امکانیت دارد در یک وقت 164 میزاج را قبول نماید. ضمن بازدید اطلاع داده شد که در برابر حجره‌های خواب مهمانخانه نو دارای دیگر امکانیت‌های ضروری از جمله جای گذراندن همایش‌های گوناگون، تالار مجلسی با 40 جای نشست و طربخانه بر هوا با 160 جای ساخته شده است. مهمانخانه دارای قهوه‌خانه مجهز و زمانوی بوده امکانیت دارد که در یک وقت با 140 نفر خدمت رساند. در مهمانخانه تالار علایده ورزشی مجهز با دستگاه‌های مشق و تمرین بنیاد کرده شده است. امکانیت فراهم بوده با بلند گردیدن سطح و صفت خدمت رسانی به میزبان مساعدت خواهد کرد. در تخانه انشاءات مذکور سپا سالن تشکیل گردیده در داخل آن حوض شناوری، حجره‌های علایده با بوق تر و خشک، جکوزی و دیگر امکانیت‌های ضروری بنیاد یافته است. نظارت حرارت آب حوض و نظام پالایش آن با استفاده از دستگاه‌های معاصر در چند زینه برآورده شده است. داخل مهمانخانه کانگورد گراند هتل با سبک و اسلوب معاصر معماری آرا یافته، کارهای ساختمانی آن با جلب متخصصان وطنی و با استفاده از مسائل ساختمانی شرکت‌های داخلی انجام یافت. با ذوق و سلیقه بلند و با استفاده از صنعت بلند معماری آرا یافتن داخل بنا، حجره‌های خواب، راه و مکان قبول میزبان
میزوجان انشاءاتро зебову диданӣ намудааст. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани кангурт гранд ҳотел ҳадияи арзишманд бахшида ба рӯзи пойтахт буда ин иншоот ба баланд гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сайёҳону меҳмонони шаҳри душанбе мусоидат хоҳад кард. ёдовар мешавем ки санги асос барои сохтмони меҳмонхонаи ноошёнаи кангурт гранд ҳотелро президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ гузошта буданд. дар вақти бунёд кардани иншоот беш аз 100 нафар бинокори маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. меҳмонхонаи ноошёна аз ҷониби соҳибкори ватанӣ дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат сохта шуда намои берунаи он низ бо сабки махсус ва талаботи меъмории шаҳрсозӣ зебо дода шудааст. бунёди гулгашти зебо дар назди меҳмонхона ба ҳусни иншоот зебогии дигар зам намуда хоса шомгоҳон ин макон дилкашу назаррабо мегардад, зеро ҳудуди он бо чароғҳои ранга зинат ёфта барои сайругашт ва истироҳати мизоҷон дар ҳавои тоза шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. зимни боздид ва шиносоӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода дастур доданд ки сатҳу сифати хизматрасонӣ ба меҳмонон бо риояи меъёрҳои баланди соҳавӣ одобу рафтор ва суннатҳои баланди меҳмондории миллӣ ба роҳ монда шавад. 20 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ифтихори рӯзи пойтахт дар маҳаллаи навбаҳори ноҳияи сино корхонаи бофандагии ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷикро ифтитоҳ намуданд. дар корхона коркарди пила то сатҳи ниҳоӣ ба роҳ монда шуда аз абрешим атласу адраси аълосифат истеҳсол карда мешавад. айни замон дар корхона ва парваришгоҳи он дар як баст 300 нафар бо кори доимӣ таъмин гардиданд. зимни муаррифии намунаи парвариши кирмак дар шароити анъанавӣ маълумот дода шуд ки ҳадаф аз барқароркунии тӯҷор дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар рушду равнақи соҳа мебошад. пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанберо дар ҳамкорӣ бо намояндагони бахши хусусӣ дар самти бунёду барқарорсозии корхонаҳои саноатӣ фароҳам овардани имконият ҷиҳати афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карданд. пилаи тоҷик аз коргоҳи хушкунии пила, коркарди нах, коргоҳи бастобанд, озмоишгоҳ, коргоҳи чопӣ, бофандагӣ, коргоҳи надофӣ, хушкашӯии мато, коргоҳи атласу адрас ва қолинбофии дастӣ иборат мебошад. дастгоҳу таҷҳизоти корхона аз ҷумҳурии мардумии чин ва давлатҳои аврупо ворид карда шудааст ки барои истеҳсоли маҳсулоти босифату ҷавобгӯ ба талаботи бозорҳои ҷаҳонӣ мусоидат мекунад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулини дахлдорро барои истифодаи пурраи шароити табиию технологӣ, васеъ кардани имкониятҳои истеҳсолии корхона ва зиёд намудани шумораи кормандон вазифадор карданд. баъд аз ҷамъоварӣ пила дар корхона хушк карда шуда дар хади технологии абрешим ба навъҳо ҷудо ва ба ришта табдил дода мешавад. иқтидори солонаи истеҳсоли абрешими надофӣ зиёд аз 40 тонна ва истеҳсоли риштаи абрешим зиёд аз 60 тоннаро ташкил медиҳад. абрешими омодашуда дар коргоҳи бофандагӣ ба мато табдил дода мешавад. иҷрои намунавии супоришҳои роҳбари давлат дар доираи расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар имкон фароҳам овард ки тавассути бунёду барқарорсозии иншооти саноатӣ афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот зиёд ва сокинони кишвар ҳарчи бештар дар соҳаи саноат ба кори доимӣ фаро гирифта шаванд. дастгоҳи чопӣ ки технологияи он аз италия ворид карда шудааст дар ҷумҳурӣ аввалин мебошад ва тавассути ворид кардани нақш барои истеҳсоли маҳсулоти зебою дилкаш нигаронида шудааст. технологияи нав имкон медиҳад ки мувофиқ ба дархости мизоҷон нақш ба хотираи компютер ворид карда шавад ва тибқи фармоиш мато нақшбандӣ карда шавад. дар коргоҳи атласу адрас бо истифода аз 26 дастгоҳи бофандагӣ аз риштаи абрешим ва пахта ҳунармандон намудҳои гуногуни атласу адрасро омода мекунанд. дар баробари истифода аз технологияи замонавӣ истеҳсоли атласу адрас бо мақсади идомаи анъанаи некини ёгон дар самти истеҳсоли ин намуди мато таъмини гуногунии истеҳсолот ва пешниҳоди маҳсулоти босифат ба таври дастӣ ба роҳ монда шудааст.
همزمان جوانان به آموزش فرا گرفته شده نازکی‌های هنر را از خود میکنند و سپس در همین جای به کار تامین میشوند. اینچنین در اساس تجربه قالین‌بافی دستی نیز با استفاده از ابریشم به راه مانده شده است. ابریشم درازنخ اعلی صفت برای استحصال متاع و باقی مانده آن بهر بافتن قالین‌های زیبا و جوابگو به طلبات بازار استفاده می شود. در همین جا به سرور دولت متاع‌های اطلس، ادرس، گربشین، ساتین، بقسم و دیگر نمود متاع‌های در کارخانه استحصال شونده معرفی کرده شد. تاکید گردید که من بعد بانوان می توانند این نمود محصولات با صفت استحصال وطنی را دسترس و با افتخار از تمدن گذشته آموزنده ملت به بر نمایند. همچون میراث غیرمادی بشریت پذیرفته شدن کرمک پروری و استحصال عنعنوی ابریشم برای بافندگی ثابتگر تاریخ و تمدن آموزنده و دستاوردهای شایسته داشتن ملت تاجیک در استحصال این نمودی محصولات می باشد. امروز هدف دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به احیای عنعنه‌های نیک نیاگان، رشد هنرمندی و فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی برای ساکنان مملکت روانه کرده شده است. در همین جا همچنین نمایش هنرهای مردمی، طعامهای ملی و انواع گوناگون محصولات نانی از قبیل کلچه، چپاتی و تحمال برگزار گردید. توجه پیوسته رهبر دولت، پیشنهاد امتیاز و سبوکی‌ها به هنرمندان و احساس بلند خودشناسی مردم به احیا و رونق هنرمندی در تاجیکستان مساعدت کرده است. نتیجه همین است که سیاحان می توانند نمودهای گوناگون ارمغان را خریداری نمایند که این در برابر بهشوی امکانیت‌های اقتصادی هنرمندان همزمان با معرفی تاریخ و معنویات آموزنده ملت مساعدت می نماید. پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان با نتیجه فعالیت هنرمندان و صاحبکاران در سمت افزایش استحصال اطلس و ادرس، آفریدن نمودهای گوناگون ارمغان و رشد هنرمندی به پای بلند داده استفاده هرچه بیشتر امتیازهای مقرر نموده حکومت کشور و افزون کردن دستاوردها را ضرور دانستند. همچنین محصولات استحصال نموده کارخانه‌های صنعت سبک شهر دوشنبه معرفی کرده شد. اجرای دستور و سفارش‌های سرور دولت از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی امکان فراهم آورد که با بنیاد و برقرارسازی کارخانه‌های صنعتی امکانیت‌ها برای رشد دوچندی ساحه تامین گردد.
ҷиҳати фароҳам овардани заминаҳои рушди кирмакпарварӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик барои васеъ кардани майдон дар хоҷагиҳои деҳқонӣ давоми 2 соли охир 2 миллион дона ниҳоли тут шинонида шудааст. оянда ҳар сол ба миқдори 1 миллион дона ниҳоли тут шинонида мешавад. инчунин дар паҳлӯи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик дар масоҳати 30 гектар замин парваришгоҳи замонавӣ барои ниҳолҳои интенсивии мевадиҳанда бунёд карда шудааст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо нақшаи бунёди боғ, имкониятҳои технологӣ, таҷрибаи муосири боғдорӣ ва намунаи мевагиҳои дар оянда истеҳсолшаванда шинос шуданд. ин ниҳоли дарахтон аз аврупо ворид гардида баъди мутобиқгардонӣ ба шароити иқлимии тоҷикистон барои бунёди боғҳои интенсивии замонавӣ пешбинӣ карда шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи боғпарваронро ба таҳкими робитаи илм бо истеҳсолот, истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ бо назардошти дигаргуншавии иқлим ва афзоиши истеҳсоли меваи босифати ба содирот нигаронидашуда ҷалб намуданд. ин ниҳоли дарахтон аз аврупо ворид гардида баъди мутобиқгардонӣ ба шароити иқлимии тоҷикистон барои бунёди боғҳои интенсивии замонавӣ пешбинӣ карда шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи боғпарваронро ба таҳкими робитаи илм бо истеҳсолот, истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ бо назардошти дигаргуншавии иқлим ва афзоиши истеҳсоли меваи босифати ба содирот нигаронидашуда ҷалб намуданд. ниҳоли модарии себ, ног ва олу ба миқдори 300 000 аз Италия ворид гардидааст. парвариши ниҳоли мазкур мутобиқ ба талаботи технологӣ сурат гирифта соли оянда аз инҳо ба миқдори 1 миллион 800 000 ва дар солҳои баъдӣ то 2 миллион дона қаламча гирифта мешавад. дар 1 гектар боғи интенсивӣ 3600 ниҳол шинонида мешавад ва обёрии он бо 2 усул қатрагӣ ва боронвор ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин ба ҳамин восита ниҳолон бо пошидани маҳлулҳои махсус аз сардӣ ва ҳашарот ҳимоя карда мешавад. ҳосили мевагӣ аз ин боғҳо дар як мавсим то ба 65 тонна мерасад. парвариш дар асоси таҷрибаи пешрафтаи ширкатҳои бонуфуз ба роҳ монда шудааст ва дар ҳамоҳангӣ бо намояндагони истеҳсолот дар Тоҷикистон табодули таҷриба карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор, вилоятҳо ва Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дастур доданд ки бунёди боғҳои интенсивиро бо назардошти ба инобат гирифтани шароит ба роҳ монанд. ҳамчунин супориш дода шуд ки дар парваришгоҳи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик барои гузарондани таҷрибаҳои амалии донишҷӯёну олимон аз худ кардани нозукиҳо ва ҳарчи бештар таҷрибаи пешқадами муосири боғдориро бо назардошти шароити кунунии иқлим васеъ ба роҳ мондан имконият фароҳам оварда шавад. дар ҳамин майдони васеъ парвариши тут ва пистаи маҳаллӣ ба роҳ монда мешавад. умуман давоми 4 соли охир аз ҷониби ҷамъият дар заминҳои бекорхобидаи талу теппаҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат 4 миллион навниҳоли пистаи маҳаллӣ шинонида шудааст. ҳоло 1 миллион 200 000 дона ниҳоли пистаи маҳаллӣ омода карда шудааст ва он шинонида мешавад. дар маҷмӯъ иҷрои супоришҳои пешвои миллат дар шаҳри Душанбе ва ба фаъолият оғоз кардани ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик дар рӯзи пойтахт ба таъсиси ҷойҳои навикорӣ, коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи ниҳоӣ, рушди соҳаи саноат, эҳёи анъанаи неки абрешимбофии ниёгон ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот мусоидат менамояд. душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрест дар оғӯши доманакӯҳҳои сабзу хуррам ва паҳнои водии рудхонаҳои хурӯшон ба василаи роҳҳои мошингард, оҳан ва ҳавоӣ тамоми гӯшаву канори мамлакатро ба ҳам мепайвандад. душанбе хези ҳисор дар баландии 930 метр аз сатҳи бар ҷойгир буда масоҳати беш аз 203 километри мураббаъро ташкил медиҳад. солҳои охир дар заминаи таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти шаҳри Душанбе, пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол, инфрасохтори мукаммали шаҳрдориву шаҳрсозиро соҳиб гашта, яке аз шаҳрҳои амнтарини ҷаҳон шинохта шуд. гузориши ҳамкорони мо. шаҳри Душанбе аз 4 ноҳияи маъмурӣ Исмоили Сомонӣ, Сино, Фирдавсӣ ва Шоҳмансур иборат буда, дарвозаҳои бошукӯҳ дар 4 самти пойтахт нишони суннатҳои шаҳрсозӣ ва низоми устувори шаҳрдорӣ, сифатҳои наҷиби инсондӯстӣ, бародарӣ ва меҳмоннавозии сокинони шаҳрро таҷассум менамоянд. пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун маркази бузурги маънавиёт, илму маърифат ва хизматрасонӣ дорои шароити муосири инфрасохторӣ,
биноҳои маъмуриву истиқоматии баландошонаи бо санъати баланди меъморӣ бунёд гардида макони ободониву сабзкорӣ, тозагиву зебоӣ ва одоби баланди муошират мебошад. бо шарофати неъмати саодатбахш истиқлолияти давлатӣ дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва саъю кӯшишҳои бемисли раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ пойтахти мамлакат шаҳри душанбе беш аз пеш рушду тараққӣ намуда таҷассумгари ободиву сарсабзӣ, рамзи сарфарозӣ ва дилбастагии мардуми тоҷикистон ба ҳаёти зебо гардидааст. имрӯзҳо душанбеи ҳамешасабзу ҳамешабаҳор намои таъриху тамаддуни воқеии тоҷиконро дар симои тоҷикистони муосири соҳибистиқлол ифода менамояд. дар ҳамин асно дар пойтахти кишвар раванди навсозиҳо бо тарҳи муосир тараққӣ менамояд ки симои шаҳрро дилнишин ва рушди онро ба шаҳрҳои бузурги олам ҳамоҳанг сохтааст. қомат афрохтани биноҳои маъмурӣ ва муассисаҳои иҷтимоӣ, ба фаъолият пардохтани корхонаву ширкатҳои гуногун, бунёду тармими маконҳои фарҳангиву фароғатӣ, ба истифода додани тамрингоҳҳою майдончаҳои варзишӣ ва навсозии роҳу пулҳо ки дар солҳои охир вусъат ёфтаанд, шаҳри душанберо ба пойтахти муосиру обод табдил додааст. дар шаҳри душанбе танҳо дар доираи ҷашни бузурги миллӣ сисолагии истиқлолияти давлатӣ беш аз 4300 иншооти таъминоташон гуногун сохтаву мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. аз ҷумла бунёди 16 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 8 муассисаи тандурустӣ, 50 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 19 бинои маъмурӣ, 225 иншооти баландошона бо 161 маркази хизматрасонӣ, 62 майдончаи варзишӣ, 9 гулгашт, таъмири 2321 бинои истиқомативу маъмурӣ, 116 хобгоҳ ва таъсиси беш аз 15 000 ҷойи нави корӣ анҷом дода шуд. аз навсозӣ кардан ва ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонидани инфрасохтори пойтахт, махсусан таҷдиду навсозии роҳҳо, заминаи муҳими рушди ҳар шаҳр маҳсуб меёбад. дар зарфи 7 соли охир дар пойтахти мамлакат 159,5 километр роҳҳо навсозӣ карда шуд. дар ин давра бо мақсади мутобиқ намудани иншооти соҳа ба меъёрҳои байналмилалӣ 4 пули автомобилгарду қаторагард, 2 роҳи 300ҳа, 2 роҳи 200ҳа ва 127 истгоҳи наву замонавӣ таъмир, таҷдид ва навсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуд. яке аз дастоварди шаҳр дар ин давра ин ворид намудани автобусу троллейбусҳои муосири ҷамъиятӣ ба пойтахти мамлакат аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон ва ҷорӣ намудани пардохти ғайринақдӣ дар истифодаи он мебошад. соли 2018 дар пойтахти мамлакат коргоҳи муштарак оид ба истеҳсоли автобусҳои акия ба фаъолият шурӯъ намуд. ҳоло дар пойтахт нақлиёти барқии ҷамъиятӣ низ ворид карда шудааст. шаҳри душанбе шаҳри рушдкунандаи индустриалӣ буда дорои 757 корхонаи саноатӣ мебошад. пойтахти мамлакат воқеан дар татбиқи ҳадафи стратегии кишвар саноатикунонии бо сурати мамлакат пешоҳанг буда пайваста дар ин самт аз ҷониби шаҳрдорӣ тадбирҳои муассир андешида мешаванд. танҳо дар 7 соли охир бо ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва кору пайкори созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ 90 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бо зиёда аз 10 000 ҷойи нави корӣ бунёд гардида ба истифода дода шуд. инчунин бо мақсади ба шаҳри пешрафтаву саноатӣ табдил додани пойтахти мамлакат ва дастгирии соҳибкорони истеҳсолӣ дар шаҳр соли 2019 муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе таъсис дода шуд ки дар 4 соли фаъолияташ беш аз 220 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок ба субъектҳои хоҷагидорӣ дода шуда дар ин замина 54 корхонаи истеҳсолӣ бо таъсиси 3200 ҷойи нави корӣ бунёд гардид. бунёди иншооту коғҳои хуштарҳу муҳташам, боғу гулгаштҳои зебо, меҳмонхона ва муассисаҳои фарҳангӣ ки бо ҳунари волои миллии меъморӣ бунёд ёфтаанд, имконоти хизматрасониҳои шаҳри душанберо ба сатҳи меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ гардонида боиси муаррифии пойтахти тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон гардидааст.
воқеан душанбе дар солҳои охир дигаргун шуда дар ҳамаи соҳаҳо ба дастовардҳои беназир ноил гардида истодааст. ба симои шаҳри Душанбе беш аз 60 гулгашту боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ зебогии бештарро замм намуданд. танҳо давоми солҳои 2017-2019 дар шаҳри Душанбе 17 боғи нави фарҳангию фароғатӣ бунёд гардида, инчунин хиёбонҳои шаҳр бо унсурҳои миллӣ ороиш дода шуда чароғон карда шуданд. дар партави муроҷиатномаҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сокинони шаҳр ба шаҳри сабз ва шаҳри гулрез табдил додани пойтахти мамлакат, воқеан Душанбеи имрӯза сарсабзу гулпӯш гардида, ба ин васила беҳдошти ҳифзи муҳити зист ва амнияти экологии аҳолӣ таъмин шудааст. бо пуштибонӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва фаъолияти созандаву бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, давоми солҳои 2017-2023 дар пойтахт 50 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 61627 ҷойи нишаст дар Дубаст ва 45 муассисаи томактабӣ бо тарҳи замонавӣ барои 5434 тарбиятгиранда мавриди истифода қарор дода шудааст. айни замон дар пойтахт 24 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, 14 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ, 201 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо фарогирии беш аз 400 000 нафар хонандаву донишҷӯ ва 163 муассисаи томактабӣ амал мекунад. ҷиҳати солимгардонии ҷомеа ва пешгириву тавобати шаҳрвандон наздики 900 иншооти варзишӣ, 310 муассисаи табобативу профилактикии сатҳи гуногун ба аҳолӣ хизмат мерасонад. давоми ин давра шаҳри Душанбе ҷиҳати рушди робитаҳои байнидавлатӣ бо шаҳрҳои гуногуни кишварҳои Осиё, Африқо, Аврупо, Амрико ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил робитаҳои бародаршаҳрӣ барқарор намуд. вазъи мӯътадили сиёсӣ, дастовардҳои назарраси иҷтимоиву иқтисодӣ ва эътирофи ҷаҳонӣ имкон дод ки дар шаҳри Душанбе чорабиниҳои бонуфузи аҳамияти байналмилалӣ ва минтақавӣ доир гарданд. Душанбе аъзои ассамблеяи байналхалқии пойтахтҳо ва бузургшаҳрҳо, ташкилоти байналхалқии бародаршаҳрҳо, ташкилоти Болдер Душанбе бародаршаҳрҳо, ташкилоти умумиҷаҳонии шаҳрҳои муттаҳида ва ҳокимиятҳои маҳаллӣ мебошад. соли 2018 шаҳри Душанбе ба узвияти Федератсияи умумиҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ шомил гардида, ба даҳгонаи шаҳрҳои амтарини кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, шаҳри муносиб дар айёми баҳор барои сайёҳӣ ва ба даҳгонаи беҳтарин шаҳри сайёҳат ва сафари шабона арзёбӣ гардидааст. шаҳри Душанбе аз 28 сентябри соли 2018 бо қарори шӯрои сарони давлатҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил, пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил 2021 ва бо қарори шӯрои вазирони сайёҳии кишварҳои узви созмони ҳамкории иқтисодӣ аз 3 октябри соли 2019 пойтахти сайёҳии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ 2020-2021 эълон гардида, дар ин замина беш аз 300 чорабинии мухталифи сатҳи маҳалливу байналмилалии фарҳангӣ фароғатӣ, илмӣ, оммавӣ баргузор шуда, як қатор муассисаҳои фарҳангӣ, инфрасохтори сайёҳӣ, боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва ёдгориҳои таърихӣ дар пойтахт сохта ва таъмир гардиданд. шаҳри Душанбе бо доштани имконияти тавсеяёбандаи инфрасохтории соҳаи сайёҳӣ дар кишвар мавқеи намоёнро соҳиб гардидааст. соли 2019 дар пойтахти мамлакат корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд бо мақсади пешниҳоди хизматрасонии технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ барои соҳаҳои иҷтимоӣ, рушди инфрасохтори системаи идоракунии шаҳр таъсис дода шуд. солҳои охирро барои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе қалби Тоҷикистон метавон солҳои дастоварду музаффариятҳои муҳими ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ арзёбӣ кард. раиси ҷавони шаҳри Душанбе, раиси созандаи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо такя ба орзуву ормонҳои мардум, бо таҳлил ва корбандии таҷрибаҳои ҷаҳонӣ, низоми густурдаи рушди пойтахтро бо фароҳам овардани замина ва муҳити мусоид устувор намуданд. мардуми сарбаланду ватандӯсти шаҳри Душанбе бо масъулияти баланди шаҳрнишинӣ
анъанаҳои неки бунёдкориву созандагии ватани муқаддасро бо ифтихору сарафрозии баланд идома дода, бо сарҷамъию муттаҳидӣ барои пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол ва ободонии пойтахти он саҳми босазои хешро мегузоранд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистон. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.